استاد جان بعد ما امین او وقت دستودیم تیم وزیرا باشد نو سوم کار کردیم ما باید مقصد زکات تیم میش закот барои ҳама одам воҷиб аст ки пулаш ба нисоб расида бошад. Тақрибан $4000 пулдор шуда бошед, баъд закот метиҳед $25. аз $1000 $25, аз $4000 $100 метиҳед. фаҳмо? ما یه رکی جمع کنیم وزیرش ما هر ماه یک خیلی وقتا 800 یورو وزیرش 10,000 جمع که ما با میگن که باید تقریبا 10,000 3,000 یک سال باری جمع کنیم در کیسه باشه که تو که زکات داده بتونیم. бори аввал кадом вақте ки 4000 евро дастон мо омад ҷамъ шуд, аз ҳамун рӯз аллакай шумо рӯзе ки закот бароятон яъне ки молатон ба нисоб расид 4000 евро масалан нисоб расид, лекин бо як соли дигар то соли оянда ҳамин рӯза бо меистед. агар соли ояндаам ҳамин рӯз бо ҳамин қадар 4000 зиёд пул дошта бошед, бале ҳамун закот мебурад. масалан якуми моҳи раҷаб 4000 евро пулдор шудед, истод аст дар сейфатон ҷамъ шуд дар дастатон. ин пуле ҳаст ки ба ин закот дода мешавад, яъне ба нисоб расид молатон. хоб моҳи оянда 1000-ша сарф кардед, моҳи навбатӣ 2000 дига ҷамъ шуд, моҳи ояндаш бо 1000-аш сарф шуд, бо 2000 ҷамъ шуд, амхемхед ё бурафт ҳамаш. ҳисоб не, яъне ки ҳамун рӯзи якуми раҷабе ки бори аввал ба дастатон 4000 евро омад, ҳамун рӯз ҳисоб. соли оянда якуми раҷаб пулатонро нигоҳ мекунед. агар 10000 евро бошад, аз 10000 евро закот мед. 4000 бошад, аз 4000, 5000 бошад, аз 5, 100000 бошад, аз 100. лекин ҳамун рӯзе ки 4000 евро дор шуд, ҳамун рӯз закот наметид. тидам мешад, лекин ҳамун рӯз воҷиб не. соли оянда ҳамин рӯз воҷиб аст, тибқи солшумории ҳиҷрӣ қамарӣ, на мелоди шамсӣ. бале. воқеан дар бораи закот хеле барномаҳои зиёд домло доранд. шумо метавонед баргардед ба барномаҳои қаблӣ ва гӯш кунед. яъне пур муфассал ин мавзӯъро пешниҳод кардам.